Шид, шид, нашид, мерам очата мегум, ки духтар дар ман сағира дора. Инам паътора меринанд, соҳиб намешаванд, ба дарди сари ман мешавад. Иам ҳамун гап зесае, ки ай худаш боварӣ дошта боша. Худо бигирад, келас иқа нигаҳ мекунем, фигурат ранги рули велик, айта ҳосилам намероя ягон чи. Биё, ҷон тагардам, ами худат против худат видео нака, долбоёб сан. Аку я вақтое бу ту долбоёбӣ мекарди, тамошот мекарданд, басаю ки биё Россия, иҷа барм да бешика турбза кор кия, сару форма талиш кунем, нашуд ки формаи алюминӣ кор ки плизана ҳуй бихибра. Шидӣ, нашидӣ, додарҷон, ман мерам хонатон, мегум, шид, нашидӣ, намехашид бачатон. Чорум бора уже кабинет дағал десай. Чота ҷои хола ту мегирӣ, диплома ахириш ҳами охири сол да медал мегирӣ, чӣ ай тарафи кабинети мо на ки тари бречкай бай биёи ҷай зиндагӣ шав. Мехаб ҷута. Айҷа мерасим, секс кунем. Агиҷон. Айҷа. Тамом шам занам. Кайфе, биё майта бизанам. Чанд чай? Пива. Ака, маълумае, ки кунтияке ки дар бар шаирам я беномус, инами кунте шиягай барои лайк, просмотр, не ки охи ту ҳами духтара да худо ҳамиқа мезанад. Бародарои азиз, ҳами парвардигор ҳамиқа мезанад, ҳами рожата инемихе мекунад. Як бор афтаби дар руд меги касе ридай и гӯи кияй. Охи инами холаш кунам, дар ҳар ҷо мешинанд, меринанд, ба соҳиб намешаванд. Аллоҳ хорот куна, чӣ маъне дорам видеои ту? И сари форми тура би, шикамат ранги шилоб, ки ма сиб сиё е дар решаву панҷат сангамара, ки чӯ ма тура дидем, ту хита як бор ба дига телефон би. Ту шумо вообще номус, ака, модар, падар дорем? Барои дар публика шуморо бинанд гуфта, фарқ надора, любой намуд видео. Охи, чӣ маъне дора? Е касофат, е лаънат карда, Аллоҳ ҳами хеза диҳад, ки дар рӯ нури илоҳӣ надорӣ.